Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, ман мехоҳам ки ба шумо як чиза бифаҳмонам ва ба ҳамин чиз шумо бе ягон танқисӣ, бе ягон қиёнатӣ метавонед ки сумрӯӣ кунед. Ягон қиёнатӣ надорад. Боз ман ба шумо мефаҳмонам ки чӣ хел скачат кардан дар кора. Play Market медроед. Play Market омадем. Золотой кронара скачат мекунем. Денежный перевод. Намира заде, нами знак меброя. И намира скачат мекунем. Бад да ҳам медрой. Да ҳам медрой. Чихел сумрӯӣ мекунем. Ман мефаҳмам, на толексиона вибрат мекунем, толексион меброя. Ина сума хай да иҷа мезанем, русиша. Медиқем. Далиш мекунем. Хай номери толексиона мезанем, хай ба фамилия ки рӯӣ мекунем. Хай толексион мегирифтагиш. Далиш мекунем. Ва хай ҷа бо номи хита мезанем. Отправитель. Номи хита мезанем, ҷа фаҳм надорам, номи любой хита мезанем. Ина ҷа хай барга мехониш. Ко ҳамаш правильно боша, подтвердить мекунем. Подтвердить кардӣ, ҷа да иҷа номерои карта парта меброя. Да иҷа хай дар пеш карта рақаме ки роза дар амуро мезанем. Баъд ҷа сроки аму картара пок заменаси мақсад сроки штокая мезанем. Наи се рақами дига дар пишти карта се рақамае ку амуро мезанем. Баъд ҷа готово мекунем. Сум сразу мерава. Баъд ҷа сообщение меояд ки мақсад подтвердить кунем се рақама. У рақама аму картат по мақсад меояд. Сбербанка чи боша се рақама амуро подтвердить мекунем. Шаш рақамае да. Шаш рақама подтвердить мекунем, мезаниш. Тамом сума автоматически мерава. Баъд да иҷа баъд сообщение меояд. Масалан нами сообщение аму рақами пур кунад. Баъд нами рақама метиш тамом бе ягон чиз. Со хай номери у данем смс мерава, кодш мерава. Инамира як кори осона мақсад дига банк намера. Банк хона мегарди. Шабай рӯза любой время сумароӣ мекунӣ. 3 минут мерава. Мераван сума мегиранд бе ягон қиёнатӣ. Хин нест. Намира метавонем скачат кунем на Play Market. Уҷа регистрировать мекунем. Хай номер промоута мезанем. Тамом. Бародаро хай фаромӯш накунед дар канал ма подписаться кунед, класс монед. дар паноҳи худо бошед.